Салом алейкум бародаро. Мо шаҳри Екатеринбурга, аэропорти Кольцово, шаҳри Тоҷикистон рафтаесем. Ба мо короче қасобхонаи Екатеринбург ба мо ёрии худашон расонидан. Мо байни 2 рӯзда короче мо кори мо як ҳамаша хушро карда. Мо як равон кардам, ягон хе фиребгарӣ, ягон хе ҳамаш 100% қоидавӣ, ҳамаш чотки, ягон хе нест, ҳамаш хушрӯко. Мана ҳама зал ажиданида жида дора. Насиб бошад мо байни 15-20 минутда меравем хона. 15-20 минут самолет нешинем, иншаллоҳ насиб ба Душанбе. Роҳат иншаллоҳ пеши очи бобай дадома пешашта мерем. Иншаллоҳ насиб. Ҳамаш просто фиребгирӣ чорак чизо нест. Бачо ҳамин вайпер занг занед ки муҳтоҷи рафтан дорад, мана қасобхонаи Екатеринбург ёрдами худашона мерасонад. Саломат бошед, дар амони Худо бошед. Худо нигаҳбонтон бошад. Хайр, саломат бошед. Қасобхонаи Екатеринбург. ҳазор раҳмат ака. Ташаккур. Саломат бошед. Саломат бошед.